Мунтахабҳои футболи Филиппин ва Тоҷикистон дар доираи вухӯриҳои даври дуюми гурӯҳи А марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё 2027 ба ҳам омаданд. Ин бозӣ дар варзишгоҳи Нью Кларк Сити баргузор шуда бо натиҷаи мусовии 2-2 ба анҷом расид. Ҳисоби вухӯрӣ аз ҷониби соҳибони майдон бозгардид. Дар дақиқаи 28 зарбаи задаи бозигари Филиппин Геррит Холтман ба сутуни дарвоза бархӯрд, вале дар кӯшиши дуюм футболбози дигари ин тим Бьорн Кристенсен бо сартӯбро вориди дарвоза кард. натиҷаи 1-0 дуру дароз тӯл накашид. бо гузашти ҳамагӣ 2 дақиқа ҳамлавари тими миллии кишвар Шервони Мабачоев берун аз ҷаримагоҳ бо зарбаи қавии худ гол зада натиҷаро барқарор намуд. то ба танаффус баромадан дастпарварони Гела Шекеладзе тавонистанд ки дар ҳисоб ба пеш бароянд. 5 дақиқа мондан то хотимаи нимаи якум дифогарони дастаи мизбон дар дохили ҷаримагоҳи худ Эҳсони Паншанберо аз поя афтонданд. дар ин вазъият довари эронӣ Ҳасан Акрамӣ ба нуқтаи иҷроиши пеналти ишорат кард. зарбаи ҷаримавии 11 метраро нимҳимоятгар Парвизҷон Умарбоев бехато ба гол табдил дод. ҳамин тариқ қисмати аввал бо ҳисоби 2-1 анҷом ёфт. дар нимаи дуюми рақобат бозигарони мо бештар дар хати дифоъ нишаста кӯшиш мекарданд ки дар ҳуҷумҳои ҷавобӣ ба дарвозаи ҳариф гол бизананд. бо чунин тактика бозӣ кардан натиҷаи хуберо дар пай надошт. баъди талошҳои пайваста футболбозони Филиппин ҳисобро баробар карданд. Бьорн Кристенсен дар дақиқаи 79 аз иштибоҳи хати ҳимоя истифода намуду голи ҷавобиро зад ва муаллифи дубл гардид. бохӯрии мазкур бо ҳисоби 2-2 хатм шуд ва дастаҳо соҳиби як имтиёзӣ шуданд. ёдовар мешавем ки дар бозии дигари ҳамин гурӯҳ якачини Тимори Шарқӣ бо ҳисоби минималии 1-0 муқобили Малдив ғалаба кард. баъди анҷоми нерӯсанҷиҳои даври дуюми марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё 2027 дар гурӯҳи А мунтахабҳои Тоҷикистону Филиппин баробар 4 имтиёзӣ дошта мутаносибан зинаҳои якуму дуюмро соҳибанд. Тимори Шарқӣ бо 3 хол дар мақоми сеюм ва Малдив бо 2 бохт дар зинаи аз ҳама охир қарор гирифтааст.